Ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки тани сиҳати хонобуд ҳастен. Салом дӯстони азиз. Дӯстони азиз, дар иҷа мо қати Сабрина қурутову кадестем. Дар иҷа пиёза реза кадестем, иҷа ина пиёз, бодиринг, помидор, ина зелень, инам таҷи дӯстони азиз уже кадестем. Сабрина фатираки рӯғанӣ кадай дар духовка монда ёзи пахтестай. Инам хеле мо саросима кадестем барои ки соат рӯзи чанд шуд? Соат 3, соат 5 Сабрина бояд ки баромад дорад, театральни студияда бояд ки бравад. Шумо тест када дарин об гирифта будум пиёза все равно Сабрина чия? Все равно пиёзи гизала. Пиёзи гизала. Ранги ма? Ма гизалая? Да нет, шутка. Мига ранги хеле гизала. Инам хеле ози ба хиёлам ки дар камера чӣ туф теста? Ин хеле гӯё ки мо ба дасти чап мон Сабрина буреза кадестем. Ин ки просто камера передний қати вақте ки чӣ мекунӣ? Снимат мекунӣ ам хеле метова. Мо ба дасти рост мон кадестем. Мо чапдаст нестем. Барои мека сразу гуфтестем, баъд бо нанависем ки чаро ба дасти чаптон мекунӣ, на? Ну да. Дар иҷа ма пиёза реза кардам. Ёрдамат кунам? Фатирак мон дар уҷа пахтестай, фатири рӯғанӣ кадай Сабрина дар духовка. Ина ози ма помидор реза кадестам. Бӯи помидор бисёр хушрӯй. Бӯи помидор ҳо хушрӯй. Ма чӣ? Бӯи бодринги вообще чувствовать намекунам. Чӣ ба? Бодринги хушрӯ боша, агар буш хушрӯй бодринги, агар мисол свежи боша бодринги хушрӯй. Бодрингои Тоҷикистон агар бошан бошон хушрӯй. Дӯстони азиз, ай шумо бисёр ҳаминадорам, ҳазорон бор раҳмат барои комментарияҳои хубтон, барои подписатсия кардантон, барои дуоҳои нектон дар ҳаққи очаҷони ман. Бисёриҳо савол метиҳанд ки модар вазъи саломатиш чӣ хел шидаак, ай беморхона ҷавобаш додан ё ки надодан. Рости гапа бигӯм, очам 10 рӯз дар хона табобат гирифтак, соз нашидаак, бо 10 рӯз гада больница хоб кадак. Бояд ки паре рӯз ҷавобаш медоданд больницан, яки ҳамун шаб ҳамха приступи сахт қапид ки тамоман хали приступ ягон бор қапидагӣ набудак, ягон бор дард кардагӣ набудак, намедонам аз чӣ сабаб бошад. Очаи мара ам як пои чапаш чӣ мешавад? Чӣ хел бигӯм бисёр ҳам дард мекунад. Дард мекунад вақте ки айҷош бихеза поша дар замин мона, ҳамон вақта дард мекунад бисёр ҳам пош. Ихел вақте ки агар мисол шиштагӣ боша ё ки чӣ боша, мисол хол кардагӣ боша, дард намекунад. Вақте ки фақат ами раб гарда поша дар замин мона, бисёр ҳам дард мекунад. Баъд чӣ мекунам? Ҳамун шаб бисёр ҳам бояд ки ҷавобаш медонад ки пагашта, бисёр ҳам приступи сахтш меқапад. Баъд як рӯз дига бо манаш мекунанд. Бо духтуро бо капелницаш мемонанд. Не, мекунамш махадам. Капелницаш мемонанд, бо уколаш мекунанд, обезболивающие хеле сус мекунанд. Камтар баъд чӣ мешавад? Соз мешавад, дина баъд чиш мекунанд? Ҷавобаш метиҳанд, хона меравад. Намедонам ак диагнозашам хеле мондан ки гӯё ки позвоночникаш чӣ бошад? Грижа диска. Хеле грижа дошта бошад. Бо бисёриҳо мегӯянд ки ай асабай, мисол чанқа мисол зиқӣ кардагӣ буду, чан қағам худонишоната ҳеҷ када. Мисол хами чанқа ки ами сад бошагона хай фарзанд бисёр боша, бо амқа бо ғаму дардшон, бо амқа мисол фикрш дар дили падару модар ҳастай. Фикри ҳар як фарзанда карданда, ғами ҳар як фарзанда карданда, мисол як нишонаша, мисол як чиша дар дили падару модар мемонад. Барои ҳамин ман фикр мекунам ки ҳо мумкин ами бисёртар ай рӯи асабу ай рӯи ами ғаму дард бошад. Хай сад ба шукронаи Аллоҳ камтар бохча беҳтар ҳис мекунам. Имрӯз қати очам гап задам саҳар. Шумо бисёр ҳаминадора, бисёр ҳаминадорӣ кардам дар ҳаққи шумо дуогӯ ай модар ки иқадар мепирсен, иқадар дар ҳаққаш дуоҳои нағз кардем, гапҳои хуб нависондем. Ҳазорон бор раҳмат ба шумо дӯстони азиз. Ай шумо бисёр ҳаминадорем. Ин ози ма чӣ мекунам? Фатира меёрем, таваққа меёрем, фатиракмона реза мекунем, қуртовуна Ина пиёз тайёр мекунем. Ина пиёзмои тайёр. Ина зелень, помидоркати бодринг. Дӯстони азиз, дар иҷа фатири мо тайёр шидак. Мо гирифтем резаш кардем, сухта бисёр ҳам чӣ будак, гарм будак. Ай духовка гирифтем, бисёр ҳам ҷӯш будак. Неҷа резаш кардем, хай нишона додем реза карданмона. Ина ози хай насиб бошад ки эфира мерезми қашавал.
Я хило кефира намирезам. Мгм. Кефира хай мирези миқаша. Вот. Потом Потом. хеле не нонами зиреза мекнем сабри. Да. Нонами партуем. Партуем наси боша. На чира мекнем. Иқай нонами партуем. Да. ина мехол дӯстони азиз дар бораи учам гап задеста будам, дар бораи чихел шидан нашиданаш гап маъним кола кардам. ҳай шукронаи аллоҳо учам беҳтар шида сад бор шукронаи худо. Ай худои худмон умед дорем, боварӣ дорем ки иншоаллоҳ ки дига амхирсоз шида меравад. Сад бор шукронаи худо. барои ки мегӯям ку худо ами дарда бандаи дӯстдорша мета. Ам одамеро ки бисёртар худованд дӯст медоштай, аму бандаша худованд месанҷидай, аму бандаша худованд чӣ медодай? Дард медодай. барои ҳамин мо ай худои худмон умед дорем ки дарда ки дод худованд иншоаллоҳ ки шифоша намета. Неки дар ҳамин рӯзе ки 10 рӯзе ки очам дар балниса будак, бисёр ҳам бовар кунед хона бисёр ҳам холӣ будак. Хуваром рафта буданд. Ҳай ман дар Россияем, хуваром рафта буданд, мегӯянд хона тамоман беочам зеб надоштак, холӣ, ҳама хел хона зиқ, хафа, отам шидагӣ дар як кунҷи хона. Рости гап бисёр ҳам зиқ шидам. барои ҳамин мехоҳам ки дар ҳамин охири видеом як шеър, мисраъҳои шеърӣ ба ёдам задам, ба шумо қироат кунам. баъд гӯш мекунем. ин хона мазор аст, агар оча набошад. гулҳо ҳама хор аст, агар оча набошад. дунёи туро меҳру вафо печ кунанд ҳам, инҳо ба чӣ кор аст, агар оча набошад. ҳар рӯзи ту шодиву тарабнок шавад, лек чун мотами пор аст, агар оча набошад. танҳо шавиву бо аламат қисса бигӯӣ, наумедӣ шиор аст, агар оча набошад. дил гирья кунад пеши ҳама қисмати талхам, бас хаставу зор аст, агар оча набошад. сархам биравӣ байни ҳама хешу таборон, дунё ҳама тор аст, агар оча набошад. бале дӯстони азиз, хона беоча тираву тор аст, мисли мазор аст. то метавонед ба қадри падару модарони худ дар зиндагиашон бирасед, онҳоро дӯст доред, то ки фардо дер нашавад. илоҳо то вақте ки мо дар рӯи дунё бошем, падару модарони мо зиндаву сиҳату саломат дар болои сари мо бошанд. намхо дӯстони азиз, дар инҷа мо пиёзчаи накадестем. ози ман мирам роғана меорам, роғана мерезам. қуртови мо ина тайёр мешава. ози марҳамат, ина хонаи мо қурто охири биена сабрин. Да. Адреса нафтем, бё мегем. Хытон буфамин адреса. Вот. Так. Ози эти. Чё сейчас? Не, ози роғана меорам мерезам. баъд чӣ Вот мекунем? пустой. баъд ай болош Инам тари хыш рушидай. Инам тари тавак монкалон. Ина. чира бигирам, ира барам, мариюша барам. Нао чира бите. чизои лишниро барам айҷава. О. Инам достойный здесь. Ози тавака пеш мемону. Инам бабинен хышу. Ина. Неки оли нашидай оли. Оли рухан мерезем. Оли хамар мекнем. Инам тари достойный здесь. Канале мода обунашевен. Хай. Ходатон метонен уже. Инам тари достойный здесь. Мактабым тамомшит. Каникул. Бат бо мактаб мебром. Инам тари достойный здесь. мекунем ози ина роғана овардам дӯстони азиз. қайм будринг помидор болоштам, қайм мепушем. кир бакеда қад пушиш шо. насуз. Немножко надо убрать руку. Вот керт бакерт достойный здесь. Ина. Хамаш. Надо все сделать. о хорошо. А зеленый куда делаем? Тоже сейчас? я зелено бадай положим, мекунем ози роғана бикунам. С водичкой. Вот. бисмиллаҳирроҳмонирроҳим.
Читаешь ли Сабина? И в середину. Любое ужасно. Да. Знаете, руган все опаснее. Руган чур. Сабина так читает. Не, ма, забор, а руган чур ты. Туфтама, я думаю. Сухта гибди. Ну да. Не басай хайванш на зеленыш микнема. Убирайся. Зеленыш микнема. Чина микна бирис. На тарс. На гирба кирти характиш. Кирпагирт. Зеленышка. Ина тамом дӯстони азиз, қуртови мо ина тайёр. Ина. Ози мешни. Қуртови кулобиш бигем, чиш бигем? Кулоби ба хелби хеле чина мекунанам. Крутоби Екатеринбургский. Да? Ина достони азиз. Мархамат. Биоен, крутов бахрен, крутоби чхли. Екатеринбургский. Қуртови тоҷикӣ. Да, а Екатеринбург. хайр дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо навори имрӯзаи мо ба охир мерасад. мо бисёр ҳамсарости маем. Сабина театральная студия меравад. Хайр, дар амони худо бошен. Дар канали мо обуна шидан, лайк мондан Да. ва комментарий раз хотир набароред. Хайр, достони азиз. Ина достони азиз. Вблизи. Крутоби мо